Ассалому алайкум, подписчикони азиз, хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз гироми қадр, мо айниҳо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Қимсангир дар колхози коммунизм. Каме ҳам боша баҳри подписчикон баҳри мухлисон навор мекунем, айна ханаҳои мол бохабар мешед. Иншоалло ки наворҳои мо баришмо шумо баъд наворҳои мо яктай лайка дариқ надоре. Касоне ки дар канали Бохтар Сити меҳмонанд, канали моро мебинанд, тамошо мекунанд, ҳатман подписатсия кунед. Иншоалло ки наворҳои хуб ҷолиб пеш мешавад. Бо рӯзҳои наздик иншоалло ки дар канал як мола ки буғизаи моли нағза иншоалло бо дар канал мемонем. Касоне ки буғизхара харидорӣ мекунанд, нархҳои дастрас барои азиз. Худоро хеле хеле ҳаракат кардем. Ҳамин рӯз ина якта буғиз дастрас кардем. Буғизи хуби 6 моҳа боло гузашт. Насиб карда бошад дар навор мемонем. Ирӯзашро фақат бозорро навор мекунем баъди подписчикомон, то ки айна ханаҳои молот бохаршанд. Дастгиритона фаромӯш накунед бародан аз дастгири шумо пешравии кори мо наворҳои мо бари шумо. Подписчикони азиз 10,000 кардестанд, 10,700 сум гуфтаисай лаҷна ки базаба шуд. 10,700 карда надодам, тағои 10,000 песаст. Подписчикони азиз анам ди сархона ҷуна 15,000 мегаи бародар лаҷна ки 450 шуан. 13,500 да надода. Кафо моро тамошо кунед. Хешу тамошо кунед. 13,500 да мега надода. Подписчикони азиз молот просто да шохошу басаи сарошанда ки молакои нағз басад. 13,500 да надода мега. Анаи сарғаназина бародони азиз 14,500 мега, 13,700 да надода. Хешу тамошо кунед. Анами бародан 13,400 сум савдо шид. Хушо тамошо кунед. Ғаначна ки хушро даст моли соз даст. 13,400 сум. Подписчикони азиз ҳамин мол ба маблағи 13,400 сум савдо шудааст. Иҷа бачаҳо пурсидаистанд болоирам ростгап ҳоли муомила накардааст. Не ки мол агар ҳозир бозор ва савдо нашавад тарафи ноҳияи 5 меравад. Ҳозир рақамҳои телефони бародарам мемонад. Касе ки ай территорияи 5 харидорӣ кардани бошад, ин мола харидорӣ кунад. Масалаи аҳлиш аъла чӯчакҳошам беяд, чӯчакҳои синаи хуб дорад. Касе харидор бошад, агар муомилаи нақс набухара, мол кунад, моли зур мешавад. Не ки ҳозир рақами телефони бародарам гирем. Рақами телефонта бигӯ. Номер телефон 93 50 41 42. Подписчикони азиз ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародар одами бузург муомилаи хуба мекунад. Моли назар. Иша чанд гуфтӣ? 14 мегем бо савдои хуб дорад. Иш 14,500 муомила дорад. Ба ҳамин рақамҳои гуфтем гузашта, ба ҳамин рақамҳо метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед бародар. Савдои хуб дорад. Ҳамеша муомилаи хуб дорад. Дар як ҷойгирам савдо мешаванд бародар. Занг бизанед, фақат харидорӣ кунед. Моло ҳарчанд молои нағзанд. Иша 14,500 муомила мекунед. Иш 14,400 сум. Чанд савдо шудиш? 13,400 сум савдо шуд. муомила дора бародар аст, фақат успет кунед, харидорӣ кунед. Мол тарафи ноҳияи 5 меравад. касоне ки ноҳияи 5 метавонад занг бизанад, харидорӣ кунад, моли нағзанед. ин барои мол карданам. номерои мегафон шама аст? 900 11 75 87. ин рақамҳоям бародарам. иш мегафон ша бародар. касоне ки мегафон ба ин рақамҳо занг бизанад, харидорӣ кунад. мола моли нағза сино пари хубам дора. аҳлиша диде мохну масъала аҳлиша аҳлака. подписчикони азиз гирохан анами биқай ала 20,000 сомони савдо шид. биқачаи нағз барои бохидан. подписчикони азиз не биқай зури даста мутаассифона соҳиб шуд ки пурсад ки чанд савдо шудааст. беҳад моли нағз. биқай бахт қувват барои зодгирӣ кунад. беҳад дасту пой ғавси зури бадан доштааст. подписчикони азиз анами ғаражинака 13,000 сомони мега, 12,000 да надода. чанд моҳа гуфтӣ? 8 моҳа гусалай не ки мол ҳақиқат моли базеб аст. дар қафошам навор кунем. 450 мол аст ки 12,000 кесан мега надода. моли хушрӯ аст ки. айнам пешам тамошо гусалай. ин тағои 14,000 мега, 12,700 надодиш? 12,800 надодиш.
молш моли нағз аст дорусӣ камтар пешан вазбитар шудагеде ки мол барои мол кардан камтар қиматаршон моли нағза сортиш сорти хуб аст қафошам тамошо кунед 4 қинҷа мол ин чанд қай нашудак я 1 сола ва 5 моҳа 2 сола подписчикони азиз анам сар ба қачара 15000 сомонӣ мега 13700 сомон мега надодам бе ҳад молаки базеб сортиш сорти хуб молаки базеб дасти пой ғавси хушрӯ дора ноф дора сорти хуб моли базеб даст 15000 13700 надодам подписчикони азиз ҳамин наворои мо мекунем баҳри шумо то ки ай нархи навои мол бохаршем ай қимати арзони мол молам худо бародарон баъди ҳамин иди қурбон камтар нархи мол боло рафтагия баъзе бародарон мегӯянд ки не мол арзон моли хуб арзон нест бародарони азиз ака иша чанд гуфтӣ не иша 15000 иш бахватара моли нағзи сорти хуб даст ина мега 13700 13800 синда надодам моли хушрӯ баҳ меша иша моли нағз қафои мола тамошо кунед молакои 4 қинҷаи хушрӯа подписчикони азиз ду сар биқача алафхӯр ин моло харобанд алафхӯр моланд барои боқидан барои сари замин беҳтарин мешавад барое ки ё фақат масалан алаф хӯрдагӣ мола ба тарбия мегӯянд моло ҳарчанд молакои базебанд нахишро тамошо кунед касе ки барои сари замин мегирад хулоса ки тарбияи хуб мегӯянд моло молои нағз мешавад гарда 26000 сомонӣ мега 23000 да надода шуд камтар муомилаш монда якҷоя гирам савдош ҳам молаки нағз ҳарчанд молакои хушрӯ барои мол кардан касе ки бо бара сари замин то тирама манг кунад хубтару беҳтар мешавад подписчикони азиз 17000 сомонӣ савдо шуда молаки нағзи хушрӯ даст подписчикони азиз як сар биқа барои боқидан молаки худо рости ҳамин мол дар тайфи куш холи шведиш ҳам ҳаст ина диёра дано парчаги нест не барои хол шаба бине хол дар тайфи куш ҳаст шведаки фасона чанд пул гуфтӣ 16000 сомонӣ мега муомила дора мол назар бозор чӣ пирсӣ 14500 карда надодаин бародар иншоалло касе ки агар харидори хизиқ бошад бо муомилаи нағзам дора барои боқидан хушро тамошо кунед гардан стойкаш ҳамаш моло дар ҷоше рақами телефон табгӯ 909 69 42 мен бародар одами бозорай бачаҳои ҳамин собиқ ноҳияи колхозобод муомилаи нағз мена агар касе ки савдош туғри шад дастафкашам дар гарданаш мебанде бародарон дастафкаша худаш мекунад ва давлатбод касе муомила хуб кунад дастафкаша мешафида инам территорияи колхозобод қимсангири шоб дастафкаша ҳисоби худаш мешавад фақат успех кунед занг бизани харидорӣ кунед моли нағзай худороси холи шведишам дар тайфи куша аст подписчикони азиз ана молака бибинед беҳад молаки базеб гардан стойкаи моли нағз 14500 сомон мега бародар муомила дора молаки хубай гардани мола ба гусалагиш бибинед чӣ хел молаки фасонай рақамо телефон табгӯ 906 17 35 подписчикони азиз метавонед ки касе ки харидор бошад ба ҳамин рақамҳо гуфтем гузаштем занг бизанед ба соҳиби мол муомила кунем одами бозоре муомилаи хуб дора мега 14500 сомонӣ муомила дора мол дар ҳақиқат молаки базебаи гусалаи хушрӯ бародарони азиз анамин мола 14200 сомон надодай бо хая хештавориш буромадай хулоса ки ба хотири ҳамун шиносоӣ хештавори 14000 сомон да додай савдо шуда чӣ хел молаки шведи фасонак ҳақиқат моли базебаи сар 14200 да надоди ша айва 14200 сомон нада бози болоиш пирсайсан гуфтайсан ки 14500 ам пирстанаш бо надодайсаеш не ки бародар худаш 14000 да фурухташ ба хештавориш дастида 14200 сомон нада 14 фурухта 14 бо савдо пирсидайсанаш ин мега намефурӯшам моли базеба бародарони азиз ина бо як сар қачаи фасонаки хушрӯ бовар ки картинка неки соҳибша пирсидаистем ки савдо шидаи фурӯшия чи аст нест соҳибиш нестайдем ҷа баъсан беҳад моли базеби хушрӯ гусалачаи зури буданеки
Кафошам хушрӯй. Пешам фасона ки ба куклача бародарон азиз. Подписчикони азизи гироми қадр, дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳафизӣ мекунем. Парвардигор баракат ҳаёту зиндагӣ раст ки рӯзи ҳар яке ки мо шуморо зиёда бигардона. Худованд рост гуфтан, рост кор кардан, ҳалол хӯрдана барои ҳар яке мо насиб гардона. Бародарое ки дар ғарибӣ мусофириянд, худои парвардигор ба фазлу каромат аз ҷамъи балофатҳои азиз самои дар ҳифз ҳимояи худод нигаҳбон бошед. омадани дидори падар модарашонам насиб гардонед. То наврҳои оянда худоҳофиз.